Ассалому алайкум, дӯстон, бародарон ва ҳаводорони ҳамешагии сомонаи Судайств. Дӯстони азиз, дар ҳар ки ҷое ҳастен, худо хоҳад, соз бошен. Бародарҷоно, мо имрӯз қарор дорем дар молбозори Уялии ноҳияи Хуросон ва хостем шуморо аз нархҳои имрӯза хабардор кунем. Ман, дӯстони азиз, тамошо кунен, дар назди говҳои гусола дорем. Мана, нигоҳ кунен, гови гусоладор ками дар кам дуромадагай. Баъд молое ки мақсад барои молкунӣ бигирем, гӯи моли нағз нест, бародарҷоно. Ҳаво хунук, барфам яктинимта омадест. Нигоҳ кунен, говам камай, одамам камай. Дӯстони азиз, ҳози аз наздик меравем, нархномаҳошонро мепурсем, маълумотошонро мепурсем, шуморо хабардор мекунем. Шумо мисли ҳарвақта дастгириро фаромӯш накунен, як таи лайк ҳатман бизанен. Дар ҳамин хунукии ҳаво мо омада навор кардестем, бародарҷоно. Ин меҳнатҳои мороам қадр кунен. Як таи лайк ягон кори қиин нест. Ҳатман ҳам лайка бизанед, то наворҳои мо паҳн шава, дигар ёру бародароам хабардор шаванд. Ман, дӯстони азиз, имрӯза навора ман аз анами моли гусоладор сар мекунем. Гусолаш ғиноҷин бухачака, гусола ки ғиноҷин дорад, чочупари хуб дошта, молам чанд моли баланди дуроз, роста тарбияш кам тарсисай. Дуюм гусолаш мегӯяд. Нархиш чанд сум боша, ака? 16,5 ҳазор сомон мега, ака. Боз савдо муомила дора, мега. Бозор ягон нарх кард, ака? Бозор 14 ҳазор, 14,5 ҳазор сомон кардест, надодеста, мега. Дуюм гусалаш, ака, чанд ха шир дора, акаҷон? 4, 4,5 литр шир дора, мега, ака. Номеро гап мезани, ака? 904 44 13 46. Ман, дӯстони азиз, харидори аниқ бошен, акада занг бизанен, харидорӣ кунед. Ман, дӯстони азиз, як тай дигар гусоладор, калго, бародарҷоно. Гусолааш биқача боша, ғиноҷин, ака? Гусола ки ғиноҷин дора, гусолаи зур дошта, бародарҷоно. Ман, нигоҳ кунед, молахи чанд баланди бақуввата. Чанд сум мекиша, ака, мира? 18 ҳазор сомон мега, ака. Боз савдо муомила дора. Бозор ягон нарх кардеста, ака? Бозор панҷ кардеста, 15 ҳазор, 15,5 ҳазор. Бозор 15 ҳазор, 15,5 ҳазор, ҳар хел нарх кардеста, мега. Чандум гусолаш боша, ака? Сеюм зоиданаш. Сеюм гусолаш. Шириш чи, ака? Шириш 4-5 литр, ай се чочуш. Ай се чочуш, мега, як чошахи гусолашай, ай се таи дигаш 4-5 литр шир ҷӯшидааст, мега. Номер мемони, ака? 901 30 11 66. Ман, дӯстони азиз, номерои соҳиби мол. Харидорои аниқ бошен, занг бизанен, харидорӣ кунед. Ман, дӯстони азиз, як тай дигар гусоладор, ишам калговай, бародарҷоно. Пистони зур дошта аз ки. Нархиш чанд сум, ака? Нархша 15 ҳазор сомон мега, ака. Бо савдо муомила дора, мега. Пистони зур дошта, лек гусолааш биқача, ғиноҷин? Гусола ки ғиноҷин дора, мана, масъалаи аҳлиштам кафолат мети, мега, ака. Бозор чанд кард, ака? Бозор 13 ҳазор сомон кардест, надодест, мега. Чандум гусолаш боша, ака? Сеюм гусолаш. Гусола ки ғиноҷинча. Шириш чанд ха, ака? Шириш ай 4 литр, 5 литр меташа, аммо 4 5. 4-5 литр шир ҷӯшидааст, мега. Номерото мега, ака? 888 888 66 66 83 82. 83 82. Ман, дӯстони азиз, номерои соҳиби мол. Майл, бикаш, ака. Номерои соҳиби мол. Харидорои аниқ бошен, занг бизанеша, харидорӣ кунеша. Ака мега, молда ҳама чишта кафолат дода мешава. Молчааки хубай, занг бизане, харидорӣ кунеша. Ман, дӯстони азиз. Ду сар муллои қисир, ҳар душам породаи Грефорд мега ака. Нархошон чанд сим бошанд ёра? Ҳар душам 25 ҳазорӣ, ҳар душам 25 ҳазор сомонӣ мега. Мана иш, дӯстони азиз, иш калговай десен, ҳар душам қисиран мега ака. Бозор ягон нарх кадесташона? Бозор ай 17 ҳазор то 20 ҳазор сомона пурсидестай, надодестем шуна мега. Ёра тарозу карген ё не? Тарозу каргагӣ нестем мега. Мақсад киловаркаша намедонем чанд кило вазни зинда дора мега. Ман, дӯстони азиз, назди буқаву буқача омадагем. Мана якта буқачаки сорт. Нархиш чанд сум боша камира? 17 ҳазор сомон мега ака. Бо савдо муомила дора мега. Мана ини ака 13,5 кади ака, 13,5 ҳазор сомон. Мана ами ака ҳози нарх кадест, ака немега. Худиш чанд те мега ака? Ҷои шидиш 15 ҳазор сомон мега соҳиби мол. Ака 13,5 ҳазор кардест, надодесташ. Ман, бародарони азиз, боз як тай дигар буқаи нағз дигар. Чанд мегиша камира? 18 ҳазор, 18 ҳазор сомон мега ака. Боз савдо муомила дора. Бозор дусола шудагӣ нест, ҳозир буқаи дусол шудагӣ нест мега. Бозор чанд кадесташ ака? Бозор 14,5 ҳазор сомон кардест, надодест ҳамша мега акама. Ман, дӯстони азиз, боз якҷоя якчанд сар буқачаҳоро навор мекунем. Чандтаи аввалуш 12,5 ака? Мана сетаи аввалуш 12,5 ҳазор сомонӣ мега. Боз савдо муомила доранд. Ё 13,5 ё 14,5? Ман ану ҳоҷиай мега, даст бардоштезай. Ёш 13,5 ҳазор сомонӣ, ёшам боз савдо муомила доранд мега. Бозор ягон нарх накардест ҳозираш дифти ака. Бозор ҳозира, бозор ҳозираште ягон нарх накардесташона мега ака. Мана ин ами ҳоҷибовай моло. Мана бачаҳои Сарбанд, яктелака ҳатман бизанед. Ман, дӯстони азиз, як сарбуқаи дигар. Чанд сум мекиша камира? Нархша 25 ҳазор сомон мега ака. Боз савдо муомила дора мега. Бозор чанд кадеста боша ака? 21,5. Бозор 21,5 ҳазор сомон кардест, надодест ҳамша мега ака. Ман, дӯстони азиз, боз якчанд сар буқачаҳои дигар. Моллои Искарай гуфти ака? Моллои Искарай мега. Нархошон чанд сумян акаҷониё? Ҳоз як мекунем. Нафаҳмидим акаҷон. Ман сетаи тараф шудагӣ 11 ҳазор сомонӣ мега ака. Боз савдо муомила доранд. Мана ин дутаи дигаш 10 ҳазор сомонӣ мега. Ёшам боз савдо муомила доранд. Ам буқаҳои сетагара бозор чандӣ кадеста ака? Ягон суши кам ку мега айда 9700, 9800 кадест мега. Айда хулоса ягон сумша бугзар меган, кам накадеста мега ака. Ва дӯстон, бародарони азиз, ду сар буқаҳои дигар боз. Чанд суми мегишон аками ура? Уша чи? Уша ахида нест? Иш 18 ҳазор. Ман ами шаймай мега ака, 18 ҳазор сомон мега. Бозор ягон нарх кадеста боша ака? 15, 15 ҳазор сомон кардест мега. Мана иш айни акай. И чанд? Ишам 18, ишам 18 ҳазор сомон мега ака. Боз кам мешава, муомила дора. Бозор ягон нарх карда камира? 15. Бозор 15 ҳазор сомон иша кардест, надодестам шумо. Ман, дӯстони азиз, якта ғимноҷинаки нозоида ки карпача. Нархиш чанд сума камира? Нархша 11 ҳазор сомон мега ака. Боз савдо муомила дора мега. Бозор ҳозираште ягон нарх накарда мегам. Рости гапа ака гап задеста, мега ҳозираште бозор ягон нарх накардеста. Ман, дӯстони азиз, бисёр мегӯян, ғиноҷинакора навор намекунӣ, кам навор мекунӣ. Мана боз сетаи дигар ғиноҷинои нозоидан ҳастешам. Чанд сими мегишона камера? Дуташ 9500 сомонӣ мега. Мана ӯ пара калонтар будагиша 10 000 сомон. Боз ҳамаш савдо муомила дорам мега. Бозор ягон нарх кадесташон, ака? Бозор мега, калонша 8500 сомон кадестай, дутаи майдаша 8000 сомонӣ кадест, надодестам. Ман, дӯстони азиз, назди молҳои майда омадагем. Мана як сар така мега, акам. Нархиш чанд сум бошед, ага? Э, ошно, нархиш чанд сум? Нархша 3500 сомон мега. Боз савдо муомила дора. Бозор ягон нарх кача? Бозор 2800 сомон кардесай, надодестам ша мега. Ман, дӯстон, бародарони азиз, тамошо кунед, шашта қишқорои оригинал. Мана нигоҳ кунед, чӣ хел молои фарбеанд. Чанди мегишона камёра? 6000-и? 6000 сомонӣ мега, ака. Боз савдо дора мега, муомила дора. Килобаркашам мету мега. Бозор чандӣ кадесташон, ака, ягон нарха? 5000-и? Бозор 5000 сомонӣ кардесай, надодестам шуно мега. Ҳамаш қишқорои фарбе. Ман, дӯстони азиз, ду сар гӯсфандои дига. Мана иш буғузай мега, ака, иш қисирай мега. Нархошон чанд сими, ака? Нархошона 2800 сомонӣ мега. Боз савдо муомила доранд. Бозор ягон нарх кадесташон, ака? Чанди ҳарчи аҷа? Бозор 4400, 4500 ҳар диша дар якҷоягӣ кардест, надодестам шуно мега, ака. Ва, дӯстони азиз, боз якчанд сар қишқорои дигар. Ман нигоҳ кунед, ҳамаш молои фарбианд. Паҳлвон, чанд сими ё? 5000, 48. 5000 сомонӣ мега, 4800-ӣ. Боз савдо муомила дорам муомила мега. Дорад. 100% муомила дорад. Бозор, бозор чанди? Бозор чанди ка? Чорними? Бозор чорним, 4300-ӣ кардеста мега. Ҳамаш қишқорои фарбиам, бародарҷоно. Ман, бародарҷоно, ишам аз зами ака буда. Иш бо чанд қибген зур фарбеша нигоҳ кунед. Иша 5,5 гуфти, ака? Иша 5500. Бо савдо дора мега, иша муомила дора мега. Муомила дорад. Бозор ягон нарх кардиш, ака? Ягон нарх кард? 46. Бозор 4600 сомон уша кардест, надодестам мега. Ман, бародарҷоно, як тай дигар боз така оли бақувватай дидестен. Чанд сум мегиша, ака, мира? 4000 сомон мега, ака. Боз муомила дора мега, савдо мешава. Бозор ягон нарх качака? Бозор ҳозирашта ягон нарх накардаша. Ман, дӯстони азиз, имрӯза навор аз молбозори Уялии ноҳияи Хуросон. Дӯстони азиз, навор ба дараҷаи олӣ шидагай. Яктаи лайк, яктаи комменти хуб. Баъд касоне ки подписаться кардагӣ нестен, ҳатман подписаться кунен. Иншаалло, ки ҳар ҳафта наворҳои хуба баҳри шумо пешкаш мекунем. Молбозорҳоро омада навор кардастем, ай хона молои фурӯшӣ мондастем, молои деҳқон рафта навор кардастем. Хулоса, наворҳои хуба баҳри шумо пешкаш мекунем. Фақат шумо яктаи лайка бизанед, баъд подписаться кунед. Боқӣ то наворҳои дигар сарбаланду хонаобод бимонед.